хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 26 декабр дар Паём ТВ. муҳлати анҷоми амалӣ ба қайдгирии давлатии шахсони ҳуқуқиву соҳибкорони инфиродӣ дар Тоҷикистон аз 3 то 5 рӯзи корӣ то ба 24 соат кам карда шуд. тағйирот дар ин бора ба қонун дар бораи ба қайдгирии давлатии шахсони ҳуқуқӣ ва соҳибкорони инфиродӣ ворид карда шуд. дар баробари ин барои анҷоми чандин хадамоти дигари давлатӣ низ як шабонарӯз муқаррар шудааст. дар ин феҳраст аз ҷумла ба қайдгирии давлатии шахсони ҳуқуқӣ ва соҳибкорони инфиродӣ, барҳамдиҳии шахсони ҳуқуқӣ, шахсони воқеӣ ба сифати соҳибкорони инфиродӣ ва қатъ намудани фаъолияти онҳо, таъсисёбӣ ва қатъ намудани фаъолияти филиалҳо ва намояндагони шахсони ҳуқуқии хориҷӣ зикр шудаанд. инчунин ворид намудани маълумот ба феҳрасти ягонаи давлатӣ дар муҳлати то 24 соат аз лаҳзаи пешниҳод намудани ҳуҷҷатҳои дахлдор аз сабукиҳои дигар мебошад. ҳамин тариқ феълан шумораи сохторҳои ба қайдгирии давлатии фаъолияти соҳибкорӣ аз 4 то ба 1 кам гардида, хизматрасонӣ дар ин бахш ройгон мебошад. ба иттилои расмӣ соли 2022 шумораи субъектҳои соҳибкорӣ дар Тоҷикистон ба 339 000 расидааст, ки нисбат ба соли 2018 беш аз 76 000 зиёд мебошад. дар Тоҷикистон тағйирот ба қонун дар бораи санҷиши фаъолияти субъектҳои хоҷагидор қабул шуд, ки ҳадафи он дастгирии соҳибкорон арзёбӣ мешавад. бар асоси тағйирот мақомоти санҷишӣ кам мегарданд ва шумораи мақомотҳои санҷишӣ аз 26 то ба 23 кам карда мешавад. гуфта мешавад тағйирот ба қонун барои аз байн бурдани ҳолатҳои санҷиши ғайриқонунӣ ё дахолат ба фаъолияти соҳибкорону сармоягузорон, инчунин маҳдуд кардани ваколатҳои санҷишии мақомоти давлатӣ мусоидат мекунад. аз ҷумла ваколатҳои мақомоти санҷишӣ дар соҳаҳои ҷангал, шикор ва ҳудудҳои махсус муҳофизатшавандаи табиӣ, забон ва истилоҳот, идораи замин ва геодезӣ, ба қайдгирии давлатии молу мулки ғайриманқул ва ҳуқуқ ба он, назорати техникаи кишоварзӣ ва суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа маҳдудтар гардидааст. раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Тоҷикистон мӯътақид аст, ки тағйироти мазкур ҷолибияти кишварро барои ҷалби сармоягузорӣ дар байни давлатҳои ҳамсоя бештар мегардонад. ҷанг дар Украина ба иқтисоди Тоҷикистон таъсири камтар доштааст ва Тоҷикистон рушди устуворо дар соли 2022 бо коҳиши камтарин бар асари ҷанги Украина идома додааст. дар ин бора дар изҳороти намояндагони хазинаи байналмилалии асъор аз рӯи натиҷаҳои сафари навбатиашон ба Тоҷикистон зикр шудааст. гуфта мешавад афзоиши воқеии маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба андозаи 8% дар навбати аввал аз ҳисоби рушди саноат, бахши кишоварзӣ ва сохтмон таъмин карда шуд. дар изҳорот таъкид шудааст, ки пешгоҳиҳои манфӣ барои иқтисоди Тоҷикистон бар асари ҷанг дар Украина амалӣ нагардид. коршиносони хазина гуфтанд, ки интиқоли пул дарҳол пас аз оғози ҷанг коҳиш ёфта, аммо дар семоҳаи дуюм якбора боло рафт. ин имкон дод, ки бар зиёди профисити ҳисоби ҷорӣ нигоҳ дошта шуда, захираҳои асъорӣ аз $2.5 миллиард дар охири соли 2021 то ба $3.4 миллион дар моҳи октябри соли ҷорӣ зиёд шавад, ки беш аз 8 моҳи рӯйпӯши воридотро ташкил медиҳад. онҳо таъкид мекунанд, ки сарфи назар аз нархҳои нисбатан баланди ҷаҳонӣ ба ашёи хом, сатҳи таворрум имсол хуб нигоҳ дошта шуд. сатҳи таворруми солона аз 8% охири соли 2021 то ба 4.5% дар моҳи ноябри соли 2022 поин рафт, ки аз нишондиҳандаи миёна муҳлати ҳадафноки Бонки Миллии Тоҷикистон пасттар аст. нархи арз. Бонки Миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 26 декабр эълон кард. тибқи нишондоди Бонки Миллии Тоҷикистон, арзиши 100 рубли русӣ барои имрӯз 14 сомониву 60 дирам аст. ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1020 сомониву 54 дирам арзёбӣ кардааст. Бонки Миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1082 сомониву 72 дирам арзёбӣ кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон $1799.97 муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бошка нафти хуми таҳвили моҳии оянда дар биржҳои Intercontinental Exchange ва Brentgrad Futures London $84.59 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бошка нафти хуми таҳвили моҳии оянда дар биржҳои New York Mercantile Exchange ва Lightswitgrad Oil New York $79.35 муомила шуд.